муштарии даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. ҷавобномата рафтай ма байни ғама дард мондакам ӯ рафтай ма бадик. канали мо дар сомонаи YouTube Таҷикреп обуна шавед. Best Rap Stars Records. рафти ту ай ма ба ғам болои дардам рафти ту ай ма нагӯ ки ману мардам рафти ту ай ма кандита ними ҷона рафти ту ай ма дига кас гирифтак ҷома рафти ту ай ма шаво ба гирья бедор ша рафти ту ай ма ранги маи ҷон безор ша рафти ту ай ма фикри оянда накади рафти ту ай ма ирӯз мебинам дарманди рафти рафти рафтанот ай дилам паги ғамота ту чӣ дори ҳароми ҳуши ҳама далавотай ту девона кадай ба нозиди қадар мардума клуба клуб гаштани пиёна гуми гардума майду нигоҳ дорам ту рада мошин бор мекунам биё бас ки ҳаромита ба хиба хорид мекунам ягапай қалчиқу очаеб ки шавда гаштанай қати ягапай ҳаромишта фикри дода гаштанай обурута ай клубу дискотека намеёбӣ дихта ӯро мега намозхонаи хона намеброӣ ба ҷои худо гуфтана дод зада ханда бландай баъд яхе ҳаромуш мега ки бача винаватай мада меёрам ба худо ҳар рӯз хабари корота пиёнум хонад рафтестам шавай таги боронда махонестам хов намерай тирезата ба санг задам ай тиреза калакаш ҷавоб тай чӣ кам будам калакаш ҷавоб тай чӣ кам будам рафти ту ай ма ба ғам болои дардам рафти ту ай ма нагӯ ки ману мардам рафти ту ай ма кандита ними ҷона рафти ту ай ма дига кас гирифтак ҷома рафти ту ай ма шаво ба гирья бедор ша рафти ту ай ма ранги маи ҷон безор ша рафти ту ай ма фикри оянда накади рафти ту ай ма ирӯз мебинам дарманди рафтано бефоида будай бесум таги тирезаш да дили ма тиреза дил ма кадреза резаш майли мерам ту бастаки кайфу маишата гузор карда наметони ту ҳаёти фоҳишата ту лидер мефаҳми вақте ҳаётат месӯзад то миёй ки ҷасади ма даствери худ мепусад маҷнуни сода будам ма иққа вақт лайли мегуфтум мекофтум лайли ҷона ай бағало меёфтум лайли ҷона ай бағало меёфтум дардои ту дили мара хурда хурда нес мекуна ба мурдан қариб шидам и дили ма ҳис мекуна интихобум ғаму дарда главни ай ту дур бошум агар ишқа мебоша эх худо кош кур бошум то набинам и дунёра дилам хунук шидай ҳама ё ки ҷони мара биги тар кунам дунёи ғама ранги ма чанд ошиқе и орзура мекуна пасанда фикри арӯсай арӯс фикри сум мекуна